Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ДУЮМ TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 24 августи соли 2021 1000 рубл 152 сомонӣ бу 50 дирам ва $100 1133 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 16 та хонахои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Чӣ хонае ки шумо аз мо хоҳиш кардем дар комментария пештаранавор ҳавоиро мо ёфтему. Имрӯз пешниҳод то мекунем ва хонаи ипотека яъне рассрочка кредитам ҳастай 15-ум хонае. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта ки бошед ба рақамҳои барои реклама муроҷиат кунед. Агар хона гуфтеса бошед дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кора. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ, аниқтараш Хонахои Фуруши аз шаҳри Душанбе мешаванд. дӯстони гиромӣ, марҳамат, як хонага дар дуюм ва сеюм ошёнаи ҳамин бино бо масоҳати 37 метри квадратӣ ва бо нархи 130 000 сомонӣ. Боз ду хонага дар сеюм ошёнаи ҳамин бино бо нархи 155 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. хона тайёра шкатур кадестам. мега соҳибаш одамо ремонт доранд, бо камтар арзон мешавад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. боз як чанд варианти дигар доранд, кредитам доранд. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи канали ДУЮМ TJ гап занед, савдо мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, Бешқапада. 5 дар хона, 5 сотиқ замин, 2 этажа мебошад. 70% хона ремонташ тайёр аст. метавонед дароин зиндагӣ кунед. нархаш 140 000 сомонӣ мебошад ва алишам мешавад бо як хонага квартира танҳо аз шаҳри Душанбе бошад. марҳамат. ҳавли фурӯшӣ дар раҳи ваҳдат, айдаровзаи ромид 17 км боло мебошад дар маҳаллаи Бустонсарой. 6 сотиқ замин, бинои 2 ошонага, 4 дар хона дорад. 1 ошпазхона, 2 ҳоҷатхона ва 2 ҳаммом, 1 та терраса, 3 подвал ва 1 бассейни 4x6. хулас шароитош бениҳоят хубай, ҳама чия дорад. нархаш $150 000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран ҳастай. абменам мешавад болои сум бутанагар. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. рақамҳои Россия, WhatsApp доранд. ай номи канали ДУЮМ TJ гап занед, савдо мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 1,8 сотиқ замин, 5 дар хона, 2 хонааш поёндай, 3 хонаи дигараш дар болоя, яъне дуюм ошонадай. дарвоза дорад, баня дар дуюм ошона дорад. нархаш $20 000 мебошад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран ҳастай. ҷойгир аст дар ноҳияи Шомансур, Шабкинда, деҳаи Фалакон. марҳамат. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон, кӯчаи Гагарин. 8 сотиқ заминай, 33 000 сомоне нархаш. бо арзон мекунам, сумуш наличи боша. мега соҳибаш масҷиди ҷамоат 100 метрай, магазин ҳаст дар пешаш, шоҳроҳ ҳам 100 метрай. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp доранд. замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Гулбоғда, гардиши аэропорт. ай тарафи шаҳр рафтан, ай дасти рост, ай раҳи калон 150 метр дуртар аст. гирди ҳавли ба бетон маҳкам кардагиай замин аз 6 сотиқ иборат аст. обсвет дар наздикиш ҳастай, фавран фурухта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp дорад. арзонам мешавад. аз номи канали ДУЮМ TJ гап занед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Зараршон доми 5 этажа мебошад. Новостройка ниҳол сохмони рафтестай дар сеюм ошона ҷойгир аст. хона ду хонага мебошад бо масоҳати 46 метри квадратӣ. хона коробка бе ремонт, об, свет, канализатсияи шаҳрӣ мешава ва нархаш бошад 190 000 сомонӣ. боз инчунин шумо метавонед ҳозираждан 70% сумша диҳен, боқӣ мондаша ка яке дом буд шава баъд метиҳен. марҳамат. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, пешина Ленский район. ду хонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. ҳуҷҷатҳои хона 100% бо ремонти хуб дорад. ҷойгир аст дар 5 микрорайони ноҳияи Рудакӣ. нархаш 180 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Бохтар, якхонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советии 4 этажаи панелӣ. хонара нав капитални ремонт кардагиянд. деволош утопления, проводка, ламинат, сантехника ҳамаш навай. баъди ремонт ҳеҷ кас зиндагӣ накардагияй. маълумоти боқимонда ва бештар бо занги телефонӣ. нархаш 250 000 сомонӣ мебошад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, якхонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад дар наздикиш мактаби 11, литсеи Орионо ва Саддиқ. нархаш 210 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ай цирк хоҳиш кардам бародаро, пешакӣ мегӯм дар цирк нархҳо ай 280 000 сомонӣ болоянд. марҳамат. якхонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад. баъди ремонт ягон кас зиндагӣ накардагияй. дар доми 10 этажаи новостройка. лифт ҳамавақта кор мекуна. дом на он қадар дур аз роҳи калон мебошад. дар цирк ҷойгир аст. нархаш 300 000 сомонӣ мебошад ва боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонага квартира бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Камоли Хуҷандӣ 43. нархаш 216 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 2 этажа, 4 дар хона ва 28 сотиқ замин. бениҳоят заминаш калонай, агароди калон дорад. ҷойгир аст дар чойрух дайрон. хона ремонт дорад ва гаражам дорад барои 2 мошин. срочна фурӯхта мешавад. арзон ҳам мешавад. нархаш 250 000 сомонӣ. алишам мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. сехонага квартира бо масоҳати 67 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж кадоме надонад, ин таги якум ошонаи бинои новостройка, яъне полуподвал ҳисоб мешавад. майдача трезача дорад. ҷойгир аст дар 65 микрорайони шаҳри Душанбе. новостройка мебошад, чӣ хеле ки гуфтем. пеши масҷиди 65 бинои нави 5 этажада. 3 хона, як кухни, туалет, ванна дора. хонош калон-калонанд. канализатсия, об, свет ҳамаш ҳастай. то раҳи калона 100 метраи ҳамагӣ. соҳибуш дастрошна сунда курай барои ҳамӣ мефурӯша. нархаш 250 000 сомонӣ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент. Як хонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 4 ошунаи бинои навастройка. Худи бино аз 10 ошуна иборат мешавад. Навози сохтмонаш оғоз шудагиае бинои истиқоматии маҷмӯаи истиқоматии тиҷоратии Панҷакенти нав мешавад. Чанд блок хона, квартираҳо бо тамоми шароити зист, паркҳои хурд, ҷои футболбозӣ, маркази гармдиҳӣ, бассейн, фитнес-клуб, боғчаи бачагона, мавҷи истиқлол, интернети баландсуръат. Ба мошин ҳам иваз мешавад, ипотека, кредит, рассрочка мешавад. нархаш 150 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад, алиш ҳам мешавад. чӣ хеле ки гуфтем, хона бе ремонт, коробка дар навастройка. дӯстони гиромӣ, чӣ хеле ки диден хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Панҷакент ипотека дода мешавад. агар барои шумо ҳамин масъалаи ипотека бениҳоят зарур бошад, шавқовар бошад, марҳамат, дар каналмон мо видео баровардагем, номаш чӣ хел ипотека гирем дар Тоҷикистон. поиски YouTube да нависен, мебироям. ҳозир боша якта дига хонаро пешниҳод мекунем. 10 сотиқ замин, 3 дар хона ҷойгир аст дар ноҳияи Данғара, деҳаи Навобод. 4 тараф маҳкамаи дарозаи главни задагия центральни кӯчада ҷойгир аст. свет, об, қарори хона ҳамаш ҳастай. нархаш бошад 112 000 сомонӣ мебошад. боз муомила дорад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид, барори кор шумода.